дар ҷаласаи 14-уми комиссияи байниҳукуматии Тоҷикистону Беларус оид ба ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодӣ ҳайати комиссия аз ҷумҳурии Беларус бо мақсади иштирок дар он ба Душанбе ташриф оварданд. меҳмононро ҳайати ҷониби Тоҷикистон гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. дар ҷаласаи 14-уми комиссияи байниҳукуматии Тоҷикистону Беларус оид ба ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодӣ ҳайати комиссия аз ҷумҳурии Беларус бо мақсади иштирок дар он ба Душанбе ташриф оварданд. меҳмононро ҳайати ҷониби Тоҷикистон гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. вазири кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон Зиёзода Сулаймон Ризоӣ ҳамтои худ вазири кишоварзӣ ва озуқавории ҷумҳурии Беларус Крупка Иван Ивановичро ба тамошои дастовардҳо ва муваффақиятҳои Тоҷикистон даъват намуд. инчунин ҷаласаи 14-уми комиссияи байниҳукуматии Тоҷикистону Беларус оид ба ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодӣ дар муассисаи давлатии Китобхонаи Миллии Тоҷикистон шурӯъ гардида миёни вазири кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳбари ҳайати ҷумҳурии Беларус протоколи ҷаласаи 14-уми комиссия ба имзо расонида шуд. сипас вухӯрии роҳбари ҳайати ҷумҳурии Беларус бо муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон вазири рушди иқтисод ва савдои ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. дар вохӯрӣ самтҳои афзалиятнок ва ояндадори соҳаи кишоварзӣ ду мамлакати дӯсту шарики боэътимод мавриди баррасӣ қарор дода шуд. бо мақсади шиносоӣ аз таъриху фарҳанги ниёгон ва дастовардҳои даврони соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳайати ҷумҳурии Беларус аз муассисаи давлатии осорхонаи Миллии Тоҷикистон боғи парчам ва кохи Наврӯз дидан карда фикру андешаҳои худро бобати таърихи пурғановати миллати фарҳангсолори мо тоҷикон баён доштанд. гуфта шуд ки ин арзишҳои олӣ метавонанд мамлакати моро ҳамчун кишвари дорои тамаддуни бою рангин ба дигарон муаррифӣ намояд. дар доираи ин сафар ҳайати расмии ҷумҳурии Беларус дар маросими ифтитоҳи расмии ҳамоиши доираи соҳибкорони Тоҷикистону Беларус дар меҳмонхонаи Хаят Реҷенси Душанбе ба ҳам омаданд. ҷумҳурии Беларус яке аз шарикони асосии стратегии ҷумҳурии Тоҷикистон буда соли 2020 гардиши мол байни ду кишвар 54,4 миллион доллари амрикоиро ташкил дод ки дар қиёс ба соли 2019 25,9 миллион доллар ё 1,9 маротиба афзоиш ёфтааст. ёдовар мешавем ки дар ҳамоиши доираҳои тиҷоратии Тоҷикистон, Беларус ва Афғонистон беш аз 200 нафар иштирокчӣ, роҳбарони мақомоти давлатӣ, корхонаву ташкилоти давлатӣ, соҳибкорону доираҳои тиҷоратии Тоҷикистон, Беларус ва Афғонистон иштирок намуданд. раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон Саъди Қодирзода зикр намуд ки бо шарофати сиёсати дурандешонаи роҳбарони се кишвар, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, президенти ҷумҳурии Беларус Александр Лукашенко ва президенти ҷумҳурии Афғонистон Муҳаммад Ашраф Ғанӣ муносибатҳои давлатҳо ба сатҳи сифатан нав баромада ҳамкории иқтисодиву тиҷоратии Тоҷикистону Беларус ва Афғонистон беш аз пеш густариш меёбанд. робитаҳои дӯстона ва шарикии Тоҷикистон, Беларус ва Афғонистон таърихи тӯлонӣ дошта феълан дар аксар масъалаҳо шабеҳияти мавқеъ дида мешавад ки ба густариш ва рушди ҳамкорӣ байни доираҳои тиҷоратии кишварҳо заминаи мусоид мегузорад. Президент Таджикской академии сельскохозяйственных наук учредитель общества с ограниченной ответственностью Ахан Гудазаи Таджикистан Абдулла Хасанов, объявить благодарность председателя. Раз, два, три.
президента, друзья. Просим осмотреть нашу экспозицию. дар ҳамоиш ҳамчунин раиси палатаи савдо ва саноати беларус Владимир Улахович, вазири кишоварзии Тоҷикистон Сулаймон Зиёзода, вазири кишоварзӣ ва озуқавории Беларус Иван Крупка, аъзои раёсати палатаи савдо ва сармояи Афғонистон Хонҷон Алказай ва дигар намояндагони доираи соҳибкориву тиҷоратии се кишвар доир ба тақвияти ҳамкории мутақобилан судманди иқтисодиву тиҷоратӣ байни Тоҷикистон, Беларус ва Афғонистон ибрози назар намуданд. мусаллам аст ки дар доираи ҳамкории иқтисодиву тиҷоратии Тоҷикистон ва Беларус дар шаҳри Ҳисор корхонаи муштарак оид ба истеҳсоли трактор ба роҳ монда шудааст ки тракторҳои истеҳсолгардида ба Афғонистон содирот мегардад. инчунин дар сарҳади давлатии Тоҷикистон ва Афғонистон 4 маркази тиҷоратии наздисарҳадӣ ва 6 пул бунёд гардидаанд. ҳамзамон Тоҷикистон дар ноҳияҳои наздимарзӣ бо Афғонистон 4 минтақаи озоди иқтисодӣ таъсис додааст ки ба таҳкими ҳамкориҳои иқтисодиву тиҷоратӣ, ҳамлу нақли молу маҳсулот ва рушди тиҷорат мусоидат менамоянд. Из этой крепости контролировали регионом, который является очень плодородным регионом. Много воды, много рек, много орошаемых земель. И каждый завоеватель, каждый создатель государств Средней Азии бо мақсади шиносоӣ бо дастовардҳои соҳаи кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳайати меҳмонон аз минтақаҳои шаҳри Ҳисор, ноҳияи Турсунзода, аз фаъолияти ҷамъияти саҳомии шакли пӯшидаи Агротехсервис ва ҷамъияти саҳомии кушодаи ширкати алюминии тоҷик боздид ба амал оварда, бо иқтидори истеҳсолӣ ва имкониятҳои содиротии ин корхонаҳо аз наздик ошно шуданд. Замминистра промышленности, вы находитесь в промышленном предприятии, давайте сюда. Неформальный виза. дар корхонаи васлкунӣ на танҳо истеҳсоли таҷҳизоти муосир барои комплекси агросаноатии Тоҷикистон ба нақша гирифта шудааст, балки бо дар назардошти рушди минбаъдаи лоиҳа инчунин таъсиси зиёда аз 100 ҷойи кори ихтисосӣ пешбинӣ шудааст. дар доираи сафари худ ҳайати меҳмонон ҳамчунин асбобҳои интенсивӣ, гармхона, фермаҳои чорвопарварӣ ва дастовардҳои кишоварзон дар минтақаҳои Ҳисору Турсунзода боздид ба амал оварда, диққати меҳмононро парвариши лимо дар шароити гармхона ба худ ҷалб кард. зимни боздид аз заминҳои пахта, картошка, боғҳои интенсивӣ, ҳамтоёни ҷумҳурии Беларус оид ба технологияи парвариши онҳо, истифодаи тухмиҳои хушсифат ва ба иқлими минтақа тобовар дастуру маслиҳатҳои муфид доданд. инчунин маросими ифтитоҳи расмии ҳамоиши соҳибкорони сеҷонибаи Тоҷикистон, Беларус, Афғонистон дар шаҳри Душанбе ба кори худ оғоз карданд. дар ҳамин рӯз намоишгоҳи истеҳсолкунандагони Беларус Made in Belarus дар меҳмонхонаи Хаят Реҷенси Душанбе ташкил карда шуд. дар намоишгоҳ 40 ширкати Беларус молу маҳсулоти худро ки аз техника ва таҷҳизоти кишоварзӣ, чорводорӣ ва зироаткорӣ, доруҳои бойторӣ, маҳсулоти хӯрокворӣ ва нӯшокиҳо, саноати чӯбкорӣ, ҷевон, таҷҳизоти тиббӣ, фарматевтӣ, туризми тиббӣ, техника ва дастгоҳҳои истихроҷи маъдан, инфраструктураи нақлиётӣ, масолиҳи сохтмонӣ ва пардозӣ, технологияҳои илмӣ, маҳсулоти ороишӣ, маводи кимиёвӣ ва ашёи рӯзгор иборатанд ба намоиш гузоштанд. дар доираи намоишгоҳи Made in Belarus дар Душанбе ҳамзамон шӯрои соҳибкорони Тоҷикистон, Беларус, Афғонистон бо иштироки доираҳои соҳибкорӣ ва форуми тиҷоратии се кишвар баргузор гардид. дар форуми тиҷоратӣ масъалаҳои тавсияи ҳамкориҳои мутақобилан судманди иқтисодиву тиҷоратӣ миёни Тоҷикистон, Афғонистон ва Беларус матраҳ карда шуд. ёдовар мешавем ки ин чорабиниҳо дар ҳошияи ҷаласаи навбатии комиссияи байниҳукуматии Тоҷикистон ва Беларус оид ба ҳамкориҳои иқтисодиву тиҷоратӣ баргузор карда шуданд.
пас аз ҳамоиш сафари роҳбарони ҳайати расмӣ ба вилояти хатлон бо мақсади шиносоӣ аз дастовардҳои соҳаи кишоварзӣ дар боғи дарахтони мевадиҳандаи мавзеи фахрободи ноҳияи хуросон ташриф оварданд. Дар ин ҷо ҳайати меҳмонон аз ҳолати нашъунамои дарахтони мевадиҳанда ошноӣ пайдо намуда ба фаъолияти боғдорон ҷиҳати парвариш ва нигоҳубини меваҳои шаҳдборӣ аз ҷиҳати экологӣ тоза маслиҳатҳои муфид доданд. В области более 600 миллионов условных сипас ба фермаи чорводорӣ дар ноҳияи кушониён амалкунанда ташриф оварда аз шароит ва имкониятҳои онҳо аз наздик шинос шудам. Дар ин ферма чорвои калони шохдори зотҳои хориҷӣ парвариш карда мешаванд. дар идомаи сафари ҳайати корӣ ба вилояти хатлон меҳмонон аз фаъолияти гармхонаҳои ноҳияи кушониён боздид намуданд. яке аз масъалаҳои мубрам барои тоҷикистон ин баландбардоштани сатҳи тайёрии кадрҳо дар соҳаи кишоварзӣ ба ҳисоб меравад, изҳор дошт ҳамтои беларусӣ. дар ин росто даъват ба амал оварда шуд ки ба рушди минбаъдаи ҳамкорӣ байни мактабҳои олӣ ҷалби шаҳрвандони тоҷикистон ба беларус барои таҳсил, бозомӯзӣ ва такмили ихтисос мувофиқи мақсад хоҳад буд. форуми тиҷоратии беларус тоҷикистон афғонистон, форуми кишоварзӣ таҷбелагро, инчунин гуфтушунидҳои тиҷоратӣ байни намояндагони соҳибкорон баргузор карда шуд. сухани ифтитоҳиро вазири кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон Зиёзода Сулаймон Ризоӣ оғоз намуда доир ба иқтидори соҳаи кишоварзӣ ва самтҳои афзалиятноки он ба ҳозирин маълумот дод. сипас ҳамтои ӯ вазири кишоварзӣ ва озуқавории ҷумҳурии Беларус Крупка Иван Иванович доир ба ҳамкориҳо ва дурнамои ҳавасмандии ҷонибҳо дар соҳаи кишоварзӣ изҳори назар кард. дар чорчӯбаи ҷаласаи 14-уми комиссияи байниҳукуматии Тоҷикистону Беларус оид ба ҳамкориҳои тиҷоратӣ ва иқтисодӣ меҳмонон ҳайати комиссияи Беларус, соҳибкорони Тоҷикистон ва Беларус иштирок намуданд. дар қисмати поёнӣ сафари ҳайати комиссияи Беларус меҳмонон аз мавзеъҳои фарҳангӣ фароғатӣ ва мавзеъҳои сайёҳӣ кишварамон дидан карда ба зебогиҳои шаҳри маҳбубамон Душанбе ва сабзкориҳои он баҳои баланд доданд. боиси хушнудист ва сарфарозист ки бо фазои сулҳу ороми кишвар ва бо густариши ҳамкорӣ бо дигар кишварҳо умуман дари кушоди ҷумҳурии Тоҷикистон боз ҳам барои фароҳам овардани шароити мусоид барои дидан аз шаҳрвандони хориҷӣ аз дигар ҷумҳуриҳо фазои мусоид фароҳам овард. имрӯз ҷаласаи 14-уми комиссияи байниҳукуматии ҷумҳурии Тоҷикистон ва байни ҷумҳурии Беларусия баргузор гарда истодааст ва дар ҷаласаи 14-ум аз ҷониби ҷумҳурии Тоҷикистон раискунанда вазири кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз ҷониби Беларусия вазири кишоварзӣ ва озуқавории Беларусия имрӯз ҳузур доранд ва бубинед ки имрӯз дар ҷаласаи 14-уми комиссияи байниҳукуматӣ як қатор масъалаҳо матрҳ мегарданд. аз ҷумла матрҳ гарданд аз ҷумла оид ба ҳамкорӣ дар самти кишоварзӣ, дар самти бозомӯзӣ, маориф, тандурустӣ ва қисмати сайёҳӣ доир гарданд. бубинед ки дар бо густариши ҳамкориҳои дуҷониба дар соли 2020 ҳаҷми гардиши савдои хориҷӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷумҳурии Беларусия 54,4 миллион доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро ташкил намуд ки нисбат ба соли 2019 қариби 25,9 миллион доллари ма зиёд мебошад ва ҳиссаи маҳсулотҳои содироти ки аз ҷумҳурии мо ба ҷумҳурии Беларусия содирот мегарданд дар соли 2020 2,1 миллион доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро ташкил намуд ва дар 2 моҳи соли 2021 бошад ба 4 миллиону 800 ҳазор баробар гардид ки ин хеле ҳам натиҷаҳои бузург мебошад ва бовари комил дорем ки имрӯз оғоз аз 5 апрели соли 2021 то санаи 8 апрели соли ҷорӣ яъне дар доираи ташрифи ҳайати меҳмонон аз ҷониби Беларусия бизнес форумҳо таҳти байни соҳибкорони Тоҷикистон ва байни соҳибкорони ҷумҳурии Беларус доир мегардад дар меҳмонхонаи Hyatt Regency ва боварӣ дорем ки масъалаи ҳамкории судманд баҳри рушди мусоботи ҷумҳурии кишвар боз ҳам шартноми қавӣ баста мешавад. хуб имрӯз асосан аз Тоҷикистон ба Беларусия
کدام نمودی محصولات هم ما صادرات میکنیم و امروز مثلا در نظر هست که در دوره همین جلسه 14 یگان سند نوی همکاری بین البته سند نوی همکاری بین جمهوری تاجیکستان و جمهوری بلاروس و خریطه راه برای همکاری آینده یعنی به تصویب میرسد و باور داریم که در اساس خریطه راه یعنی همکاری سودمند باز هم گسترش می‌یابد و امروز ببینید که مال محصولات وطنی از جمله محصولات کشاورزی به جمهوری بلاروس صادرات می‌گردد و قریب که در سال 2020 به مبلغ 12 میلیون دلار ایالات متحده آمریکا محصولات کشاورزی هم در شکل تر و تازه و هم در شکل میوه خشک صادرات گردید و با پیشواز هیئت مهمانان ما به خلاصه آمدیم که مهمانانی که از جمهوری بلاروس قبلا به جمهوری ما تشریف آوردند آن لذت میوه شهداری که از برخوردار می باشند خیلی هم به آنها دلپسند می باشد و از آغاز تشریف از قبول آنها علاقه آنها از طبیعت ما از میوه های شهدار ما پرسان میشه. این شهادت آن است که خیلی توجهی زیاده. امروز در جمهوری تاجیکستان یعنی در شهر دوشنبه جلسه 14می بین حکومتی جمهوری تاجیکستان و جمهوری بلاروس برگزار گردیده ایستاده است که مقصدی که این واخوری با زیاد نمودن مال و خدمترسانی های مال و خدمترسانی بین دو کشور مساعدت میکنند. تا امروز مناسبت های بین جمهوری تاجیکستان و بلاروس در ساحه های کشاورزی نیز رونق یافته ایستاده است و روز از روز نامگوی محصولات هایی که بین این دو کشور بر مبادله سودا است زیاد گردیده ایستاده است. موافق معلومات های آماری تا امروز موافق معلومات های آماری در سال 2020 گردش مال خدمات ها در بین جمهوری تاجیکستان و جمهوری بلاروس حدود از 54 میلیون دلار صورت گرفته است که امیدواریم پس از این چاره‌بینی باز هم این نشان دهنده ها در ساحه های مختلفی جمهوری Таджикистан بین جمهوری Таджикистан и Беларусь افزایش می‌گردد. Сегодня состоится 14-го межправительства. Сегодня составляется 14-го межправительства Республики Таджикистан и Республики Беларусь в Душанбе. Одни из ключевых показателей экономического сотрудничества является товарооборот. В 2012 году товарооборот между двумя государствами, между Республикой Таджикистан и Республикой Беларусь более 54 миллиона долларов составляется. И мы надеемся, что после такого встречи на высшем уровне, после такой встречи, межправительственной встреч, этот товарооборот еще увеличается. Ассаламу алейкум, ханумон и джанамон. Мы рады приветствовать всех вас здесь, в этом прекрасном ресторане Бухаро. И, конечно же, мы рады приветствовать наших гостей столицы из Республики Беларусь, город Минск. Братьям белорусам добро пожаловать на таджикскую землю, в Республику Таджикистан. И, конечно же, в частности, вас, дорогие гости, уважаемые гости, белорусы вас приветствуют
правительства Республики Таджикистан в лице министра сельского хозяйства Республики Таджикистан господин Зиозода Сулаймон Ризои. Ваша честь, накрыли наши дорогие участники этой встречи национальный традиционный дастархан. Просим всех вас, угощайтесь и наслаждайтесь приятной атмосферой нашего прекрасного ресторана «Бухаро». А сейчас специально для вас выступает замечательный танцевальный ансамбль ресторана «Бухаро». Встречаем под бурные аплодисменты! Я вдвойне рад, честное слово, что принимаю участие на межгосударственной комиссии. Наши близкие друзья из Республики Беларусь. Дело в том, что мы в прошлом году, в 2019 году были в Республике Беларусь. Здесь принимают участие на этих торжествах наши друзья. Игорь Николаевич, по-моему, сейчас руководит сахарный завод, который действует в Республике Беларусь. И мы рады и желаю нашим гостям, нашим друзьям из Республики Беларусь приятного пребывания в наш солнечный Таджикистан. Когда в этом моменте будете в Республике Таджикистан, я думаю, что будете ознакомиться с достопримечательностями города Душанбе. И я от имени Министерства сельского хозяйства Республики Таджикистан искренне благодарю Олега Николаевича, чрезвычайного посла Республики Беларусь в Республике Таджикистан, Агдода Мухаммад Шарифа за те усилия, которые они в проведении этого межгосударственного соглашения сделали, это два посла. Я лично от имени Министерства поблагодарю обоих послов. Желаю всем членам делегации Белорусской Республики здоровья, счастья и нашим близким друзьям, народу Республики Беларусь процветания. Спасибо. Пожалуйста.
سینه جدا کردن ما را مهینه تقدیرم آن همین است چرا ای چرا چکی بارانی بهار شیرین است در یاد دارم تو را Не слышу, молодежки, не слышу! زدن بر سینه جدا کردن ما را مهینه تقدیرم آن همین است چرا چکی باران بهار شیرین است در یاد دارم تو را شد بیدار در دل راه دلینم از نازیلا رسا Сергей Юркевич, ваши аплодисменты! Пожалуйста. Уважаемые господа министры, уважаемые присутствующие, я, конечно, как все наши члены делегации, не могу не восхищаться прекрасным городом Душанбе, гостеприимством. Ну и, конечно, хочется от души пожелать этому краю процветания, мира, добра, всего самого хорошего. Но свое поздравление прежде всего хочу направить нашей прекрасной половине, наших женщин.
достаточно молодым, когда пришел 91 год. Нет, рухнуло все разошлось. Мы появились в разных странах. Но вы знаете, всю величие того государства я начинаю понимать сейчас. Сейчас, когда мы ездим друг к другу в гости, когда мы возрождаем эту дружбу и начинаем ценить отношения друг к другу. Ведь только вместе можно добиться и гораздо быстрее добиться чего-то хорошего и положительного для каждого из наших народов. Мы со своей стороны приехали достаточно открыто. Мы привезли свои технологии. Поверьте, они одни из самых лучших в мире. И с удовольствием будем показывать и рассказывать об этом вам. Мы очень нуждаемся в том, что растет здесь, под вашим шикарным ласковым солнцем. И я верю, что есть будущее в дружбе наших народов. И от всей души хочу пожелать Таджикистану развития, счастья для своих граждан. Ну и, безусловно, здоровья каждому гражданину вашей страны. Будьте счастливы. Уважаемые гости, дорогие коллеги, с особым почтением приветствую наших дорогих гостей, участников на сегодняшнем двустороннем бизнес-форуме Таджикистан, Беларусь, Афганистан. Отрадно отметить, что с момента проведения первой встречи в этом формате в июле 2017 года и до настоящего времени был наработан солидный багаж взаимодействия. Сегодняшний бизнес-форум очень важен. Традиционные многоплановые связи между нашими странами год от года обогащаются. Правительство последовательно расширяется и становится разнообразной структура взаимодействия, активизируется торговое сотрудничество. Между нашими странами наложен постоянный политический диалог на высшем уровне, что способствует динамическому развитию и расширению наших взаимоотношений. Мы тесно сотрудничаем в рамках мероприятий региональных и международных организаций, которым в целом способствуют интеграционному процессу. Уважаемые коллеги, по нашему анализу, риск постпандемического влияния на умеренное экономическое восстановление в мировом масштабе остается неизменным, если не будет активизирован инвестиционный процесс. Это непростая задача, ее необходимо решать комплексно, в тесном взаимодействии государств с бизнесом, с тем, чтобы минимизировать вытекающие последствия, прежде всего в плане поддержания экономической активности в наших странах. Согласно данным статистики, на сегодняшний день валовое инвестиционное присутствие компаний в Беларуси и Афганистане в экономике Таджикистана составляет соответственно 15,9 миллионов американских долларов. Объем взаимного межторгового оборота с Республикой Беларусь за 2020 год составила 54 миллиона американских долларов, что по сравнению с аналогичным периодом прошлого года увеличилось на 25,9 миллионов. Я вас всех сердечно хочу приветствовать от имени белорусской деловой делегации и прежде всего поблагодарить наших партнеров из нашего братского Таджикистана за ту поддержку и за ту большую работу, которая была проведена для того, чтобы состоялся сегодняшний уникальный форум. И он уникальный во многом, потому что можно сказать, что мы сегодня пишем с вами, уважаемые участники, историю наших двухсторонних отношений, наших торгово-экономических связей, но не только двухсторонних, а уникальность нашего форума состоит, что мы уже в который раз, уже трижды собирались ранее в гостеприимном Душанбе в трехстороннем формате, и что очень важно, этот трехсторонний формат приводит к конкретным результатам, конкретным красивым цифрам в развитии наших товарооборотов между нашими странами. Также от имени председателя Государственного комитета по инвестициям и управлению государственным имуществом республики. Благоприятный климат способствует производству многих видов зерновых культур, фруктов и овощей и получению до 3 урожаев в год. Министерство сельского хозяйства Республики Таджикистан, понимая важное значение отрасли в обеспечении продовольственной безопасности страны и растущую потребность в мировом продовольствии, уделяет особое внимание полноценному использованию природных возможностей сельского хозяйства в стране. На развитие аграрного сектора постоянное внимание уделяется со стороны основателя мира и национального единства, лидера нации, президента Республики Таджикистан, уважаемого Эмомали Рахмона. Послание главы государства к парламенту страны особо подчеркивает необходимость увеличения производства
сельскохозяйственной продукции за счет рационального использования водных ресурсов, внедрения инновационных технологий производства, переработку, хранения аграрной продукции, ее доставки до конечного потребителя. Ключевое место отводится вопросом расширения экспортных возможностей страны. В период пандемии COVID-19 сельскохозяйственный сектор Таджикистана не только выдержал кризис, но и показал тенденцию к росту. Средний ежегодный рост сельхозпродукции в стране за последние 5 лет составляет более 7%. Таджикистан, благодаря наличию различных агроклиматических условий, имеет преимущество по раннему сроку создания сельскохозяйственной продукции относительно других стран поставщиков. Фрукты до 2 недель, абрикосы, черешня, сливы, овощи, бахчи до 3 недель. Для повышения качества и конкурентоспособности сельхозпродукции и улучшения экспортных характеристик в республике активно ведется работа с предпринимателями по внедрению требований коммерческих стандартов, соблюдение которых требуют ведущие торговые сети. Для обеспечения безопасности сельхозпродукции и ее прослеживаемости Министерство ведет работу по внедрению требований международного стандарта Global Gate. Говоря о стабильности и устойчивости, хотелось бы вынести на обсуждение сегодняшнего форума одно из приоритетных направлений сотрудничества в сфере сельского хозяйства. Это внедрение интенсивных методов производства овощей и фруктов, в частности, создание интенсивных садов с инновационной системой плодопитомников и возобновляемых фондов высококачественных семян, которые в комплексе с природными условиями, таких как большие солнечные дни и экологические природные источники полива, позволяют обеспечить спрос на качественную продукцию на продовольственных рынках. Научно-технологические возможности наших белорусских партнеров и налаживание этой системы актуально и своевременно. Устойчивое развитие сельского хозяйства Таджикистана в интересах продовольственной безопасности нельзя рассматривать в отрыве от сектора животноводства, поскольку он является мощным локомотивом в развитии агропродовольственного сектора, катализатором глубинных экономических, социальных и экологических перемен в продовольственных системах во всем мире. Министерство заинтересовано в продвижении инвестиций в новых технологий в животноводском секторе через создание умных ферм, в том числе для развития аквакультур, способствующих снижению негативного влияния на природу. В Таджикистане создана и продолжается работа по предоставлению референций для инвестиционной деятельности сельского хозяйства. Развивать диалог по трехстороннему сотрудничеству между Беларусью, Таджикистаном и Афганистаном нельзя не подчеркнуть важность организации логистических центров, соответствующих международным стандартам качества переработки, упаковки и экспорта сельскохозяйственной продукции вдоль коридора сотрудничества 3 стран. Таджикистан играет важную роль в организации такой инфраструктуры на ее территории, отвечающей требованиям безопасности и стабильного функционирования. Уважаемые гости, все эти задачи требуют консолидации и взаимопонимания между государственными структурами и бизнес-сообществом наших стран. И сегодняшняя площадка предоставляет такую возможность. Пользуясь случаем, хочу призвать бизнес-партнеров всех стран, участников форума, активно принимать участие в диалоге и налаживании двух и многосторонних партнерств. Мы готовы со своей стороны оказывать всяческую поддержку. Я глубоко уверен, что сегодняшний бизнес-форум станет той площадкой, на которой наши предприниматели найдут для себя надежный партнер. Благодарю за внимание. Минувший 2020 год стал, безусловно, одним из самых непростых в истории современного мира. Пандемия внесла свои коррективы во все сферы жизни, и бизнес не стал исключением. Поэтому сегодня особенно приятно отметить, что как только ситуация улучшилась, Таджикистан стал одной из первых стран, где мы смогли увидеть друг друга вживую, а не на экранах своих мониторов. Я с уверенностью могу сказать, что наши страны уже давно связывают прочные и дружественные отношения. Мы не только активно взаимодействуем на межправительственном и на межведомственном уровне, но и успешно реализуем самые проекты промышленной кооперации. С Таджикистаном мы уже отмечаем весьма значительный уровень взаимной торговли. Он сегодня составил более 100 миллионов долларов. И, к слову, невзирая на пандемию, в 2020 году товарооборот между нашими странами не только удалось сохранить на прежнем доковидном уровне, но даже вырос более чем в 2 раза. И основная задача для белорусских и таджикских предпринимателей сейчас не просто сохранить достигнутый объем, но и приумножить его. Приятно отметить, что положительная динамика в товарообороте
также сохранилась и с Афганистаном. Уверен, Таджикистан может стать хорошей площадкой для сотрудничества деловых кругов трех стран. У нас уже есть примеры такого успешного взаимодействия. Так, в прошлом году в Афганистан отправилась первая партия белорусских тракторов кизарской сборки, которые, со слов наших афганских партнеров, хорошо себя зарекомендовали на юге Афганистана. Хочу отметить, что существует множество потенциальных сфер, где бизнес наших стран может существенно нарастить деловое сотрудничество. Всего лишь требуется активная работа в этом направлении, а мы со своей стороны окажем всяческое содействие. Нельзя упомянуть особый взаимный интерес, который традиционно вызывает национальные выставки Беларуси в Таджикистане. Такие экспозиции всегда успешны становятся истоком множества взаимовыгодных контрактов. Надеюсь, что в текущем году нам удастся напомнить о бренде Made in Belarus нашим таджикским коллегам. Сегодня в гостеприимном Душанбе мы все собрались, чтобы провести очередной бизнес-форум в тройственном формате. В этом зале присутствуют белорусские предприятия, представляющие самые различные сферы, которыми так гордится Беларусь. Сельское хозяйство, машиностроение, туризм, фармацевтика, здравоохранение, образование. Кроме того, мы готовы осуществить закупку таджикской и афганской плодовочной продукции и налажен двустороннее сотрудничество в сфере машиностроения. Я убежден, что бизнес-форум станет для предпринимателей Беларуси, Таджикистана и Афганистана не только удобным. В выставке, сделанной в Беларуси, принимают участие 40 предприятий из Беларуси. Это производители сельскохозяйственной продукции, продуктов питания и напитков, различных сельскохозяйственных ингредиентов, оборудования, сельскохозяйственного машиностроения, а также предприятия, представляющие возможности рекреационного и медицинского туризма в нашей стране. Суммарно в нашей выставке и в сопутствующих аграрном форуме и бизнес-форуме принимают участие более 80 предприятий, которые приехали из Беларуси в Таджикистан для того, чтобы провести переговоры о сотрудничестве, и очень представительная официальная делегация. Мы искренне приглашаем посетить нашу выставку, наши форумы и надеемся, что эти мероприятия станут эффективными, хорошими площадками для развития сотрудничества между нашими странами. Надо отметить, что в бизнес-форуме участвуют представители Афганистана, это представители руководства торгово-промышленной палаты, посольства Афганистана в Республике Таджикистан. Они принимают участие в бизнес-форуме, посещают нашу выставку, ведут переговоры о сотрудничестве. Также состоится масштабный аграрный форум «Тадж Белагро», где выступят эксперты по широкому спектру отраслей, сертификация продукции, таможенное оформление, возможность сотрудничества в самых разных сферах. Мы бы очень рады были, если бы фермеры и представители бизнеса пришли на эти мероприятия и смогли пообщаться с участниками белорусской делегации. ВВП на уровне 7%. برای رشد توریسم داخلی باید امکانات رو فراهم آوریم و می‌خواهیم که شهروندان ما به منطقه‌های گوناگون خود سفر کنند و بسیارتر باید خودشان از جای تاریخی خود خبر داشته باشند. نقشه‌های بسیار ما می‌خواهیم که مثلا مردمی که در بدخشان است بسیار وقت نمی‌توانند که با دیگر منطقه‌ها سفر کنند. ما می‌خواهیم که یک خطی تشکیل کنیم که باید دسترس باشد برای مردم داخلی همین تاجیکستان از ولایت سوق بدخشان سفر کنند، طرف‌های مرغاب و ایشکاشم جای تاریخی و از طرف‌های بدخشان به سوق و به دیگر منطقه‌های تاجیکستان. شرکت شما در کجا جایگیر است؟ شرکت ما در نوای شغنون ولایت کوهستان بدخشان. تشکر می‌کنیم از دولت جمهوری تاجیکستان که همچون یک شرایط را مساعد ساخته سه کشور همسایه و هم مرز که میتونن در ارتباط به رشد اقتصادی هر سه کشور مفید و موثر واقع شود. واقعا یک کنفرانس خوب بود و این در کل به نفع منافع هر سه کشور است که تا ما بتونیم با یک دیگر معرفی شویم و همچنان همون اتصالاتی که بین کشورها هست تبادله شود. بالاخره
بین سه کشور رشد تجارتی بهتر و خوبتر انجام شود. Династия Саманидов. Им доверили их сыновьям править этим регионом. И они правили до 1005 года. Гисар был частью этой местный образ жизни, стали оседлыми. Приняли наш язык. Через вот Верашанскую долину на севере Таджикистана, в сторону Гисарской долины. Здесь ему помогли, он восстановил силы. Два бухарченника держим, чтобы не терять корову. Видные семена привезли, где чтобы пчелки родились. Однополые. Фиксированные однополые. У нас вот города тоже осуществлена система климат-контроля. Вентиляторы начинают работать. Люцерну мы добавляем сухой 8 килограмм, а осенаж сколько это? Осенаж до 10. От 5 до 10. Да. Здесь вода есть. Без полива. Вода есть. Без полива. Это у нас национальный дастархан. Отлично. Каждый индивидуально. Не, я вот здесь вот сфотографировался. Спасибо. Называется гурча. Надо попробовать. Очень вкусное. Нет, не надо. Знаете, уважаемые гости? Поедем еще. Венака. Сейчас вот так.